سلام علیکم. اکای سنگین خوبین اکا ولو خوبه تنجین اکا ما شما به حد کمی نداریم. تشکر میگیم اکا در همه کارتون اکا برای کار میخوایم که شما اکا هر چی گفتین هم کار کردین اکا در حق ما مقصد داودم که اکا نکم از 3 بار سود رفتین برای همه اکا ما رحمت میگیم. ای شما کمی نداریم. خداوند همه کارتون اکا برای تا خداوند نگهبان تو باشه. رحمت که اکا زنده باشین. салому алейкум бародарони азиз. имрӯз 25 сентябри соли 2023 ва ман дар бинои московский городской суд қарор дорам. имрӯз шикояти апеллясиони шаҳрванди тоҷикистон бародари тоҷикамон Самандар баррасӣ карда шуд ки бо қарори чертановский районный суд бо қисми 3.1 моддаи 88 кодекси маъмурии Федератсияи Россия аз Федератсияи Россия выдворение гаштагӣ буд. имрӯз дар суд исбот кардем ки қарори чертановский районный суд ғайриқонунӣ мебошад ва онро бекор кардем ва Самандар акнун метавонад дилхоҳ вақт ба Федератсияи Россия ба шаҳри Москва биёяд ва кор ва фаъолияти меҳнатии худро дар Москва идома бидиҳад. барои боварӣ зоҳир кардани Самандар ба ман изҳори ташаккур менамоям ва агар шумо ё ягон наздиконатон ба чунин мушкилиҳо дучор шуда бошанду бо қарори суд выдворение ё бо қарори мақомоти политсия запрет на въезд гардида бошанд, метавонед ба ман муроҷиат кунед. бо баррасӣ кардани ҳолатҳои кор ва дарёфт намудани асосҳои ҳуқуқӣ метавонем ки ин монеагӣ ва ин мушкилии шуморо бартараф кунем. боқӣ ҳамагон саломат бошед. худованд нигҳбони шумо.